ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои модаромон куртои новинка материалш ламираж ҳам ҳастай, бамбук ҳам ҳастай. ин ламираж бамбуки новинка. ина марҳамат бибинед. касе ки заказ мекуна то поёна хеле ранги чаканвори чиз дадагиай. ороишоташ ранги чаканиай. ай размери чанд то чанда дорем? 46 то 54 то 56 размера ина доран. на марҳамат сангош оригиналай, материал худаш оригиналай. нархаш 300 сомон. ин макан тарак ай дуртар мегирам. чунки якам тар ториктаре, неки ай пеш ба дараҷаи фасонаи. ина чизи новинкаи бозор, анами картои аҷоибот фасон. ина барои шумо касе ки заказ мекунам, шумо номери телефон мемонем. касе конкретна харидор занг бизана. конкретна харидор нест, нархш чанда не напрсин, фақат бипрсин ки харидор бошен. марҳамат гап занед. то 56 размера, ай 46 ҳастай. иҷа бо кроми ҳами неҷа хай карто ҳастай. ё шумо сёмка карда будем. анамиё ҳастан. материалш чи ай? ламираж. ламираж якм сорти королевский да задагиан. аднатонида инам хели сангои аҷоибот қати. ина ороишот чунами хел. остинаш хели манжетни ай. пешон ина хел. бо ҳастай. ина дига дизайнаш. ина пешон ай хели ҳастай. мо сёмка кардем. просто барои чи ма иҷара сёмка кардистам нарх ё 300 сомон. барое ки ҳам материалаш оригинал ай, ҳам нагинош оригинал ай. мисол чизе ки оригинал ай маълум ай. ина марҳамат бинед. чиёша блескша шумо тамошо кунед. блескш мефаҳмем ки чхела. ия то размер чанда дорем? 46 то 56 дорам. инаиш ай як расетка дорем на фака. инае ки ҳози аввал да нишон додум. анами ай. аз ман ай хел мегирам ки шумо бобинед. чиёша инае 100%. иам то 56 размера дора. ина чиёш оригинал, сангош оригинал. иҷа кам тарак торикай неки фаҳме ки нами чизе ки ҳози ман сёмка кесам. ай ҳафтум дарвоза бозори Корвон рияди шашум меоен. анами апамон дар ҳами дарон ҳастай. беғарзи и буйнаё дора. ё ёра версачи меган, а? версачи меган номшон чиайда? иам версачи материалаш ламираҷи королевский қати кардагиай. 100%. иам то 56 размера дора. бо беғарзи киртои утуг меган. инаи торда дарозош ҳастанд. ина марҳамат бинед, дарозош ҳастанд. то размери 56 иам, то размери 58 дора. ина апои бузбаланд метавонед ки айнамиҷа биен харидорӣ кунем. бисёр мара мепурсем. ё чандиан ана ахирам қабидаги 900 сомон. ё турецки ана. инаи турецки ҳам доштай бо ақибда. то размери чанда дорем турецки? то 60 дорам. ина киртаи 900 сомонам дидем. хай касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагӣ аст иҷа бифаҳмем ки комментария бинависен. ина иҷа ҷои аптояй. ина хеле пачко қати меоранд. ина бинед. инами ҷош ана ина чизоша бибинед ки чӣ хел чизошон качсена. иҷа дар бо доран ай хеле дубойко доран бо платё якта аста. ё чандия? амирам гап зани ябора. 140 дирҳам шудааст. ина иҷа бо куртои дароз доран. иҷа да 200 сомон, 300 сомон. ҳанам хел нарх дорам. ана ёшам ҳам хел. ина ёам 300 сомон. ай сурхурама нарха ва фуромӯш кардам шуморо гап занам. обши ки чизои качествени дар ҳамиҷа ёфта метавонед шумо. иам турецкия ё ки ия нархаш 300 сомон. то размери 58 боша метавонад ки занг занед. боқи сарбаланд бошем. то видеои дига бо мо ай дига ҷо сёмка мекунем. шумо да пешниҳод мекунед.